дар доираи барномаи варзиш дар мактаб сайри худро дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Ёвон идома дода, ин навбат барои сабти барнома муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49-и ҳамин ноҳияро интихоб намудем. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49 аз ду бино асосӣ ва иловагӣ иборат мебошад. бинои асосии муассиса аз ду ошона ва 27 синфхона иборат буда соли 1990 ба истифода дода шудааст. бинои иловагӣ бошад соли гузашта, яъне соли 2024 мавриди истифода қарор гирифтаасту дорои 8 синфхона мебошад ва дар онҳо хонандагони синфҳои ибтидоӣ ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. шумораи хонандагони ин муассисаи таълимӣ 1541 нафарро ташкил медиҳад ва онҳо зери роҳбарии 71 нафар омӯзгори соҳибихтисос ҳайи таҳсил ҳастанд. ҳисоби ҳайвонҳо ҳамон хирсҳои сафед зиндагӣ мекунанд. қисмати дигаре ки дар кураи замин буд минтақаи бениҳоят хунук, ин минтақаи иқлими антарктикӣ буда дар қисмати ҷанубии кураи замин ҷойгир шудааст. роҳраву синфхонаҳо дар бинои иловагии муассиса ки соли қабл ифтитоҳ ёфтааст, табиист ки тозаву дилкаш ва зебо ба назар мерасад. аммо синфхонаҳои дар бинои асосӣ мавҷуд буда низ кӯҳна ҳам бошанд, тозаву равшан то андозае дорои асбобу аёниятҳои дарсӣ ва шароити мусоиди дарсгузарӣ ҳастанд. муассисаи таълимии мо имсол хело дар рафти корҳои таъмирӣ хело корҳоро ба субут расонидан. чуноне ки шумо шоҳид будед, дар муассисаи мо қариб тамоми дарҳои синфхонаҳои муассиса аз нав карда шуданд. ҳамчунин дар муассиса таҷҳизотҳои нави барои дарсҳо, аёниятҳо ворид карда шуданд. мизу курсиҳои нав, ҳамчунин ҷевонҳои нав ба муассиса ворид карда шуданд. акнун мутобиқи ҳадафи аслии барнома шуморо бо шароит ва имконоти варзишии муассиса ва сатҳу сифати дарси тарбияи ҷисмонӣ ошно хоҳем кард. шароиту имкониятҳои муассиса хеле хуб аст. дар муассисаи мо толори варзишӣ бар ҳаво сохта ба истифода дода шудааст ки кӯдакон аз он васеъ истифода мебаранд. ва ғайр аз ин мо дар назди муассиса майдончаи варзишӣ дорем ки бо ҳамаи таҷҳизотҳо муҷаҳҳаз ҳастанд ва че хонандагони дохили муассиса ва ҳамчунин фарзандони деҳа аз ин толори варзишӣ ва ҳам аз майдони варзишӣ васеъ истифода бурда ба варзиш машғул ҳастанд. ин толори варзишии муассиса мебошад ва баъд аз ҳамагӣ чанд лаҳза инҷо дарси тарбияи ҷисмонии хонандагони синфи 5-уми Б шурӯъ мегардад. вале мутаассифона чуноне дар урфият мегӯянд, он чи аён аст, ҳоҷат ба баён нест. аз ин рӯ дар бобати шароит ва фазои ин толори варзишӣ чизе намегӯем. бубинед ва худ қазоват кунед. ман фикр мекунам ки шароитҳои ин варзишие ки дар ин муассиса аст, ҳама шароитҳояш ҳаст, лекин амин толори варзишие ки мебинед камтарак таъмирталаб аст. аммо аз тарафи кумитаи падару модарони ҳамин муассиса ба рӯзҳои наздик таъмир карда мешавад. мо танҳо мехостем бидонем ки чаро ин толори варзишӣ дар таътили тобистона ки айни бартараф намудани тамоми шикасту рехти мактаб аст, яъне вақти мусоид барои таъмир намудан аст,
ин кор иҷро нагардид. дар таътили тобистона албатта корҳои зиёд чуноне ки дар боло қайд карда будем, корҳои зиёд ба анҷом расонида шуданд. аммо ҳар як кор чуноне ки ба шумо маълум аст марҳала ба марҳала ба анҷом мерасад ва дар навбати оянда мо умед дорем ки навбат ба толори варзишиам мерасад ва ин камбудиҳое ки шумо дидед дар рӯзҳои наздик бартараф карда мешавад. дар таътили тобистона таъмири симхонаҳоро пурра ба анҷом расонидан, аммо мо дар ин таъмири толори варзишӣ имконият нашуд. кӯшиш мекунем ки ба рӯзҳои наздик таъмири толори варзиширо истифода ба анҷом расонем. мо омӯзгорони фанни тарбияи ҷисмонӣ тасмим гирифтем ки аз тарафи директори муассиса ва аз тарафи кумитаи падару модарони ҳамин муассиса дар таътили зимистона ин толори варзишие ки мебинем аз таъмири капиталӣ бароварда шавад. дар соати якуми дарси басти аввал дарси тарбияи ҷисмонии хонандагони синфи панҷуми Б-и муассиса зери роҳбарии яке аз омӯзгорони ҷавони тарбияи ҷисмонӣ Меҳруҷиддин Неъматов шурӯъ гардид. қобили зикр аст ки дар ин муассисаи таълимӣ дарси тарбияи ҷисмонӣ ба зиммаи 4 нафар омӯзгори ҳамин соҳа вогузор шудааст. дар муассисаи таълимии мо айни ҳол 4 нафар омӯзгор кор мекунанд. 2 нафари онҳо аълочаи маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, устод Абешов Қурбон ва Ғозиев Қурбоналӣ, ва 1 нафар омӯзгори ҷавон Неъматов Меҳруҷиддин дар анами муассисаи мо ба кор қабул карда шуданд ва 1 муаллимаи дигар ҳам дорем бо номи Сафарова Зайнаб. он кас ҳам дорои маълумот ҳастанд, дар анами муассисаи мо кор фаъолият карда истоданд. маъмулан дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ва ҳама гуна машғулиятҳои варзишӣ аз иҷроиши машқҳои сабуки баданро гармкунанда шурӯъ мегарданд. дарси ин гурӯҳи хонандагон низ ҳамин гуна бо давидан дар гирди толор ва иҷро намудани ҳаракатҳои даврзанандаи сару гардан, дасту пойҳо, камар ва амсоли ин оғоз гардид, то ки ҷисми онҳо ба мавзӯи асосии дарс омода гардад. дар қисмати асосии дарс бошад, муаллим хонандагонро ба 2 гурӯҳ ҷудо намуда, миёни онҳо яке аз бозиҳои варзишии дӯстдоштаи наврасон, яъне бозии офарин доир намуд. чусту чолокӣ,
шодӣ хурсандӣ ва бо қарсакзаниву офарингӯиҳо ҳамдигарро дастгирӣ намудани хонандагон гувоҳи рӯшани он аст ки дарси тарбияи ҷисмонӣ ва ин бозиро дӯст медоранд. درس تربیت جسمانی ما خیلی درسی خوب است. همه خوانندگان درس تربیت جسمانی را دوست می‌دارند و کوشش میکنند که چقدر کوششی که دارند در درس تربیت جسمانی صرف میکنند. درس تربیت جسمانی خیلی درسی شوق‌آور میباشد، خصوصا با صنف‌هایی که 5 6 7 هستند خیلی شوق‌آور میگذارد. خوانندگان فعالانه اشتراک میکنند. یگان خواننده نداریم که بهانه‌جویی کرده از درس برآمده ما درس تربیت جسمانی را نمیخواهیم گفته، یگان خواننده ما نداریم. خیلی دوست می‌دارند درس تربیت جسمانی را. درس‌های ما در یک هفته 2 بار می‌گذرد، در تالار ورزشی یا اینکه در میدان ما بازی می‌کنیم. درس تربیت جسمانی خیلی به ما پسند می‌آید. درس‌های تربیت جسمانی ما مثل امروزه آفرین بازی، بسکتبال، فوتبال یا اینکه با بند پریدنک و غیره ها بازی میکنیم. درس تربیت جسمانی را ما همگان دوست می‌داریم. درس تربیت جسمانی ما دست و خیز میکنیم و بازی ها میکنیم. ما انتظاریم که درس در تربیت جسمانی در یک هفته زیادتر باشد، اما ما همگی 2 بار میگذاریم. аслан дар ин сину сол табиист ки дарси тарбияи ҷисмонӣ ҷолибу шавқовар мегузараду хонандагон фаъолнокии зиёд нишон медиҳанд, чун дар ин айём хуни онҳо дар ҷӯш асту ниҳоят серҳаракат ҳастанд. вале бо вуҷуди ин шавқмандии хонанда ба дилхоҳ фан аз усул ва маҳорати дарсгузарии муаллим низ вобастагии калон дорад. خوانندگان ما در همه درس‌ها فعالانه اشتراک میکنند. همه درس‌های ما خیلی فعال میگذارد. در هر یک موضوعی که درس تربیت جسمانی است در همه موضوعها خیلی فعالانه اشتراک میکنند. همش فعال هستند. ما معلممون را خیلی دوست می‌داریم، برای آنکه ما را خیلی مشق‌ها و بازی‌های شوق‌آور به ما درس نشان می‌داد. ما معلممون را خیلی دوست می‌داریم و درس تربیت جسمانی همون را ما کوشش می‌کنیم که خیلی فعالانه در تربیت جسمانی بازی کنیم. дарси имрӯзаи тарбияи ҷисмонӣ дар ин муассисаи таълимӣ танҳо бо истифода аз тӯбҳо ва бандпарак ҷараён гирифт ва онҳо аз набудани лавозимоти барояшон лозимаи варзишӣ танқисӣ накашиданд. аммо суоли посухталаб ин аст ки оё барои мавзӯъҳои дигари ин дарс низ лавозимоти зарурӣ мерасанд ё на? ҳастанд асбобҳои варзиш чашка ҳаст, шоҳмот ҳаст, бозиҳои бандкашӣ ҳаст, тӯбҳои баскетбол, волейбол ва дигар чиҳо ҳастанд. аммо ҳоло ҳам каме мушкилиҳо ҳастанд. умедвор ҳастем ки бо ёрдами кумитаи волидайн, бо ёрии маорифи ноҳия ин мушкилиҳо паси сар хоҳанд шуд. муассисаи мо ҳамаи лавозимоти
درس تربیت جسمانی هست، همش میرسد و قدر امکان همش میرسد. як масъалаи дигари муҳиме ки ба дарси тарбияи ҷисмонӣ ва ин толори варзишӣ рабт дорад ин аст ки дар чоряки дуюм ки ба фасли зимистон руст меояд дарси тарбияи ҷисмонӣ дар куҷо ва чӣ гуна сурат мегирад, чун дида истодаем ки дар ин толори варзишӣ таҷҳизоти гармдиҳанда насб нашудааст. албатта мувофиқи нақшае ки мо дорем, аввал мо бояд қисмати таъмирии худи толори варзишии муассисаро ба анҷом расонем. сипас бояд бо таҷҳизот таъмин кардани онро ба назар гирифта баъдан оиди бо гармӣ таъмин кардани толори варзишӣ чораҳо андешида хоҳад шуд. мо дар чоряки дуюме ки дар фасли зимистон рост меояд дарсҳои тарбияи ҷисмониамонро дар толори варзишӣ дарс мегузорем, аммо ба сабабе ки толори варзишии мо он қадар ба зимистон гузаронӣ гарм нест, мо маҷбур мешавем ки дарсҳоямонро дар симхонаҳо бо бозиҳои шашка шоҳмот гузаронида шавад. боиси хушҳолист ки муассисаи таълимӣ дорои майдони варзишӣ низ ҳаст ва он дар қиёс бо толори варзишӣ дар ҳолати хуб қарор дорад. инҷо аслан барои бозии дӯстдоштаи ҳамаи писарон варзиши рақами 1 дар ҷаҳон яъне футбол ва волейбол пешбинӣ шудааст, аммо дар сурати мавҷуд будани хоҳиш ва лавозимоти зарурӣ метавон ба намудҳои дигари варзиш низ машғул гардид. шароити майдони варзишии мо чанде пештар аз тарафи ҷавонони деҳат таъмир шуда буд, ҳамвор карда шуда буд ва ҳозир аллакай дарвозаҳое ки барои бозии футбол лозим ҳастанд дар он ҷо насб карда шуданд. инчунин барои бозии волейбол аллакай симчӯбҳояш шинонда шудааст ва навбат ба харидани туру дигар чиҳое ки барои гузарондани ҳамин бозиҳои варзишӣ лозим ҳастанд навбат ба ҳаминҳо аст. иншоаллоҳ инҳоро ҳам бартараф мекунанд. боиси тазаккур аст ки ғайр аз дарси тарбияи ҷисмонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49 ноҳияи Ёвон ҳамчунин маҳфили шашкаву шоҳмот зери роҳбарии яке аз омӯзгорони собиқадори тарбияи ҷисмонии муассиса Қурбоналӣ Ғозиев ба роҳ монда шудааст. 3 сол шид ҳамин фани ва маҳфили шохмот шашка дар мактаби мо баро омода шудааст. роҳбари ҳамеҳо ман худам мебошам. 6 духтар, 6 писар иштирок мекунанд. мо тамоми синфҳоро мегардем, каном писаре, каном духтаре маҳфили шохмот ё шашкаро иштирок мекунанд, омода номнивис мекунем. мо баъд номнивис кардем, баъд ҳамин номнивис ба ёро мо пайро мекунем, иштирок кардан мегирем. дар доираи маҳфил муаллим ба хонандагони шавқманд ба шашкаву шоҳмот тамоми махсусият ва нозукиҳои ин варзишҳои зеҳниро омӯзонида онҳоро барои иштирок дар мусобиқаҳо аз ин навъи варзиш омода месозад ва метавон гуфт ки ӯ дар ин самт аллакай муваффақ низ гаштааст, зеро чанде аз шогирдони ӯ дар мусобиқаҳо ширкат варзида сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардидаанд. дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ мо ба ғайр аз оне ки устодони мо ба бозиҳои шавқовари варзишӣ машғул шаванд, ғайр аз ин боз синфхонаҳои иловагие дорем ки дар он устодон ба бозиҳои шоҳмот машғул ҳастанд, шашка машғул ҳастанд ва кӯдакон дар анамин мусобиқаҳо иштирок мекунанд ва чанде пеш дар анамин муассисаи мо як мусобиқаи шоҳмот шуда гузашт ки дар он ҷо хонандагони муассисаи мо ҳам як фаъолияти хуб нишон дода будам. 3 сол мешавад ки ба ин маҳфил дар ин маҳфил иштирок мекунам. ман инро аз дӯстонам фаҳмидам ва омада иштирок кардам. бозии шоҳмотро асосан ба ман бобоям ёд дод ва ман дар ин маҳфил иштирок карда дониши худро сайқал додам. ман дар мусобиқаҳои ноҳиявӣ 2 бор иштирок кардам ва ҷойҳои якум ва дуюмро ишғол кардам. инчунин ба мусобиқаҳои вилоятӣ рафта дар он ҷойҳои сеюмро ишғол кардам.
ин диплому сипоснома ҷому камарбанд ки ба маърази тамошо гузошта шуданд шаҳодат аз он медиҳанд ки ин муассисаи таълимӣ на танҳо як балки чандин нафар хонандагоне дорад ки бо иштироку ғолибият дар мусобиқаҳо имрӯз ифтихори роҳбарият омӯзгорон ва хонандагон гардидаанд. ин сол як нафар хонандаи синфи даҳи мо қосимов азизҷон дар чемпионати осиё баромад кард, дар ҷумҳурии ӯзбекистон соҳиби ҷои аввал гардид, ҳамчун чемпиони осиё ҷумҳурии тоҷикистонро дар сатҳи осиё муаррифӣ намуд. ҳамчунин як нафар хонандаи муассисаи мо рустамов ёқубҷон дар мусобиқаи варзишӣ оид ба кикбоксинг дар шаҳри душанбе баромад кард ва соҳиби ҷои аввал гардида соҳиби дипломи ифтихорнома ва грамотаҳо гардидааст. то ҷое тавонистем кӯшиш намудем дар ин нашри барнома шуморо бо шароит ва имконоти варзишии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 49 ноҳияи Ёвон ва сатҳу сифати дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ дар он ошно созем. боварӣ ва умеди зиёд дорем ки тибқи гуфтаҳо ва нақшаҳои масъулин камбудиҳои ҷойдоштаи марбут ба дарси тарбияи ҷисмонӣ дар ин муассисаи таълимӣ дар ояндаи наздиктарин бартараф мешаванд. ҳафтаи баъдӣ моро дар мактабатон интизор бошед. ҳатман вомехӯрем.